قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. Нури дида тоҷи сар. имрӯза влоги мо сар мешавад инанам хеле берун дӯстони азиз. дамо беҳад барф боридааст, ҳамаи ҷо сабсафед шидааст. ана даиҷа боша ман остановка рафтаистам, ҳозир маршруткада свор мешам, сини шаҳр мерам. чӣ хеле ман дар шумо гуфтагим ки дар деревня зиндагӣ мекунем. ана барои ҳамин ҳозир аввал шаҳр мерам, ба ай шаҳр ай вокзал свор мешам, бо я маршруткаи дигада бо сини ФМС мерам. ана ман ҳозир ба чӣ рафтаистам ФМС документакора месупорам. иншааллоҳ дар ҳаққи ман дуогӯ бошен дӯстон ки биспорам ҳамин рӯз. даиҷа боша ман ФМС расидам дӯстони азиз. даиҷа Сбербанк ҳастай, ҳозир медурам Сбербанк документакора мегирам, госпошлина меканам, 3500 рубл меистодааст. ва насиб боша мерам месупорам. вақт ман қариб омад дӯстон. ина якум бор мара қабул кардан, барвақтарак исправление роим кардан, барои ки як 8 ошибка ёфта давида озир омадам. документакора соз кардаистан, исправит кардаистан. насиб боша ҳозир медурам. намедонам акун кай вақт шава мара қабул кунада. мо исправление ам хелай вақт шава қабул мекуна, нашава намекуна. ана ба ҷое ки ман 4 талон гирам, 1 гирифтагӣ будам. ман намедонистам, мара хела ҷанҷол кардан. ана гуфтан ки чӣ ба ту як худотине ки 4 кас даст буридаисти. ман гуфтам но я не знала, извините. хай чӣ хела бо асабои ман беҳад вайрона хидмат ба даст гирифтам ки ҳамиёқати ҷанҷол накунам. барои ҳамин худо ба шукр соати то ҳамин 5:30 супоридам, мара қабул кардан. шукронаи аллоҳ ки ана документора супоридам. 3 моҳ баъд биё гуфтан мегирӣ. даиҷа бошад дӯстони азиз, ман оливье тайёр кардаистам, салати дӯстдоштаи шавҳармай. ана оливье мекунам ҳозир дӯстон. аз як ҷо беҳад хурсандам ки документакоман супоридам дӯстони азиз. аз як тараф беҳад зиқам, дар ҳамин ғарибӣ намедонам ҳамин аламам кардаистае ки фарзандаки ман бемор шидааст, бачаи калони ман. ана чӣ хеле медонем ки ӯ зал мерава, машқ мекуна, дар ҳамонҷа арақ мекуна, баъд хеле бегаҳай берун мебурояд. беҳад ҳавоҳои мо хунук шидагиай, дар тоҷикистонам боша ана шамол кашидай. ҳамин қазиқам, бачама хай раҳ гашта наметона. ҳозир очам қатъи тағоиш духтар бурдагиан, ҳоли намедонам чӣ ҷавоб гуфтагиай духтар. хапан ҳоли дар алоқа набуромадян. ана ҳавайёра нигоҳ дорам. дар ҳаққи бачаҷони ман дуогӯ бошен дӯстони азиз ки чӣ касале бошад тез аз танаш дур шававу соғ саломат бигарда то пеши очаҷонаш омадана. бачаҷон ман гуфтам ки шоҳинҷон ина ака гуфтам документакора супоридаистам. гуфтам ҳоли документҳо ки буромад пеши ман мебиёӣ ҳаминҷо да зал да метимуд. агар гуфт майли ба як шарти мерам ки мега амин очамам қатъин бирава. барои ҳамин беҳад очам да сахт меҳр кардагиай, инора дига ҷидо карда намешава. барое ки як бор Россияда будем ҳама каса, бачама гирифтам ай пеши очам омадам. бачам ҳама хароб шид, ягон чӣ намехӯрд. баъд мазаш гирехт дар қишлоқ. барои ҳамин бо бечораи очам хес ай Россия омад. уш да уҷа гирия, иш да иҷа гирия. баъд то ҳамин 3 солагиша очам чӣ кардагиай дар Россия нигоҳ мекард. манам дар бараш будам. ҳамин ки шав будем да бачам қатъи. ман рӯзо кор мекардам. баъд ҳамин ки бигем ки очам калон кардагиай. барои ҳамин ҳамаи меҳру чиш да очамай. ана баъд дил дохтан касал шид, очам омад, бечораи Россия хест омад. ҳамин иқа хонаи ҳамин хуштоманам да очам истод. 4 рӯз буд ҳамин хе истоду. бачама гирифт бурафт. бачама гирифт бурафт Россия. Россия да хай чихе ӯ вақто документ чӣ набуд. баъд патент хеле чизо намекардак очам. баъд хай бурафт Россия.
вақте ки гашта омаданашда хоҳарма вақти тӯи шиданаш буд ба фикрам ё дударм буд намедонам. ана очам хай гашт хиласи гап гашт омад бачам қати ки депортатсияш кардиан очама 3 сола баъди ҳавай оли Россия нарафтай. ана очаҷони ман бечора худо умрша дроз кунам 2007 касали рак шидагиай. баъд духтурои Россия дидагишан ҳамин гуфтан ки касали рак шидагӣ барои ҳамин баъд духтурои Россия очам да гуфтан ки 2 моҳ вақт дорӣ. баъд очам хай зиқ шидагӣ ба очам гуфт хай 2 моҳ вақт дорам мерам Тоҷикистон. баъд хай хуласи гап Тоҷикистон мерава аёҷа мо Россия омадагим. Россия ки очам Тоҷикистон расид ма Россия расидагим. баъзан очам ава киста гуфт уқаку аҳамият надодам киста хай оператсия мешава соз мешава. баъд очам вақте ки Тошкан очама бурдан 2 моҳ очам даамуҷа баъд чӣ гирифтагия лазерни лучқа чӣ кардагишан лечени кардан очаҷон ма. хуласи гап очама хай таму Тошканда соз кардан. якумаш худои меҳрубон хай дуюмаш духтурои Тошкан очама лечени кардан. неки даамуҷаам гуфтан ки 3 сол вақт дорида мақсад ана лечени кардан бигӣ. баха очам мора гуфта хела гиря мебуд чи хела охи бари очада набоши оча касал ам хе гиря мекардам. не баъд аз 2 моҳ очам қати гап задагӣ набудем мумкин набуд телефон ягон чи ҳамраи очам қати гап мезадем. хай хуласи гап очам ам хе 2 моҳ баъд хона расида кони бодом ва очам қати гап мезанам ам хе очам нигоҳ мекуна рости гап нигоҳ мекунам некин чӣ бугум ҳами одаме хай ҳами қалазер қати офаринакои очам нигоҳ мекуна гирья мекунам хидма қабида наметонам. ба чанд вақт 2 моҳ 3 моҳ истоду ба очам афтим биё Россия. хай худо ба шукр не очам ина Россия омад хела нигоҳ бинаш кардам. очама ҳар моҳ духтур мерафт 1 сол ҳар моҳ мерафт. баъд 6 моҳ да як бор шид баъд 1 сол да як бор шид. не худо ба ҳазорон бор шукр дӯстони азиз ки очам сиҳат саломатай. ҳамин 1-2 солай ки давлени шидагиай ана он рӯзо очам бечора да мисол 1 рӯз да ҳар рӯз кори меомад хонамо давлениш то 200 мебуромад. барои ҳамин беҳад барои ҳамин очам зиқам мегум ҳамин паспорт ма бигирам очама фарёд кунам хай модар ғаниматай модарҷон ма паспорт мекунам насиб боша пенсияша боша ҳамара тоғрӣ мекунам меиста қати ман падарман фарёд мекунам ҳар душона. худо ба шукр шавҳарам беҳтарин инсонай дӯстони азиз. як бор очама давлениш беҳад баланд шидагӣ буд 200 шидагӣ буд талхакаф шидем ман хоҳарам ҳардумонам да ғарибием. агар не очама мегум оча чӣ ба давленит баланд шид кӯдако ғамат метиҳанд. ба оча мега ки не ҳай чи хел боша набоша ки хоҳари мара қариб 5 сол шидаи очам надидааст. ана марам ҳама хел ман 3 сол хай телефон дам гап мезанем у дига ҳай мисол бо ай наздик бо дига ҳай барои ҳамин очам фикр мекуна. бачаам мега ҳоли ту хонаву дар надорӣ ман ҳамирам фикр мекунам. гуфтам очаҷон фикр накун ҳоли ҳамин худованд тани ҳамин шавҳар масаҳат кунад кор кардаистай мекуна остаам боша хай кардаистай. барои ҳамин ягон бор шавҳарам назиқидай ки мақсад очамда ман сумроӣ мекардам. очама қати хоҳарам домоди хов кардагӣ будем ҳамин сол тобистон буд моҳи август буд ба фикрам ягон чӣ нагуфтай ки мақсад чӣ барои кардӣ хел кардӣ. барои ҳамин ман ҳамин феъли шума нағз мебинам ки ягон бор намепурса ки мақсад чӣ барои кардӣ бача дора хел дора. не худо ба шукр и масъалашда шавҳарам беҳтарин инсонай дӯстони азиз. даиҷа шавҳарам мада сюрприз карда гӯшт барои шашлик баъд курини ношки барои шашлик овардааст. ман рости гап дар зиқ будам барои документора ҳоли насупоридагӣ будам даиҷа як рӯз пешашай видео кардагӣ будам. ана
курини ношки ҳамаша гуфт шашлик маринавад мекунем. гуфт ага шашлик мекунем рости гап дар дилим нағунҷид нафоридакма ки мо шашлик бикунем дар иҷаву кӯдакон давуҷа дар ба дар мисол беҳад зиқам фарзандакума ёд карда марда гуфтем биё ҳамира хела мехӯрему як ҳафтаам боша мехӯрем ана чӣ кунем шашлика биё мо гуфтем яхси кор кунем тесамо хонакмона ҷамъ кунему хонакмона созем бачаакмона биёрем дар бармон бестам беҳад ёдшон кардагием бовар кунем ин рӯза худованд ягон каса нишон надиҳад ин 3 сол ба даҳан осонад. дӯстони азиз бачаҷони ман 2.5 сола буд ман мондум омадам ҳозир бачам ина моҳи майда 6 сола мешавад ва худо иққа сол чӣ хел гузашт ман намедонам. хулоси гап худованд ҳамин очаҷони мара дард додааст ҳамин худованд худаш бо шифошам метиҳад иншааллоҳ. ман ба умедам ки ҳоли очаҷони ман хела умр мебинад хай мисол ҳамин онкологический касалам мисол шифо дора. очаи мара бояд зана ки ҳамсоямон ваёям касали рак шидагиан ва ана ҳаваёли чени кардагиан. рости гап врачҳои Россия духтуро дар ҳайрат монданда мақсад ки чӣ хел ту соз шидаисти чо карди ту. ба очам хай сира фош намекунам мега ҳечи накардам ҳамон чизе шумо мегин ҳавая кардаистам нагуфтак дар духтуро ки ваё баъд хай бо ҷанг мекунам ку мақсад духтури дигаҳаю вай дигаҳай табибӣ гуфта. барои ҳамин не худо ба ҳазорон бор шукр очамози созай ҳамин давлениш ғам додаистай мумкин ҳоли климатиша алиш куна Россия биёя насиб иншааллоҳ бо соз шида меравад давлениш. шӯи манам дар Тоҷикистон пушти сараш дар мекард ҳамин Россия омад гум шид давлени будай намедонам дар намекунам мега фақат ӯзи. аллоҳи меҳрубон модарои рӯи дунёро дар паноҳаш нигаҳ дора умршона дуроз куна таншона саҳат куна ягон модарои рӯи дунё ин рӯзора набинад. дӯстони азиз ман дар ҳамин ҷо боша влогма ба охир мерасонам. раҳмат ки бо ман будем камеам боша сабук шидам. дӯстони азиз ана хай дар ғарибӣ ягон кас надорам хай шавҳарам қатибу гап мезанем чиву серавно бо одам зиқ мешавад. барои ҳамин хай қати шумо рози дил кардам. то влогҳои оянда дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошем дӯстони азиз.